ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, Соро Холиқназарова ва сурдатарҷумон Қамаров Авранг. тавре хабар дода будем 22 август президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. дар давоми ду рӯзи идома ёфтани ин сафар миёни Тоҷикистону Қазоқистон чанд санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид ки ин ҳуҷҷатҳо дар оянда муносиботи ду кишварро боз ҳам тақвият хоҳанд бахшид. дар рӯзи дуюми сафар роҳбарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Қосим-Жомарт Токаев дар маркази хизматрасонии дунёи оши пойтахт аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ боздид намуданд. дар намоишгоҳ молу маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили полезиҳо, меваҷот ва сабзавоти тару тоза ба маърази тамошо гузошта шуд. 23 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Ҷомарт Токаев дар маркази хизматрасонии дунёи оши пойтахт аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ боздид намуданд. намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар намоишгоҳ молу маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили полезиҳо, меваҷот ва сабзавоти тару тоза ба маъраз гузошта шуд. илова бар ин, дар доираи намоишгоҳ маҳсулоти аз орд омодашуда, нонҳои ҳархелаи кадбонҳои ҳунарманд пешкаши меҳмонон гардид. дар маркази хизматрасонии дунёи ош сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Қосим-Ҷомарт Токаев бо таомҳои миллӣ аз ҷумла намудҳои мухталифи ош ки аз ҷониби ошпазҳо бо санъати баланд омода карда шуд шинос шуданд. баргузории чунин чорабиниҳо аз қабили намоишгоҳҳо, барномаҳои фарҳангӣ ва дигар тадбирҳои муҳим агар аз як ҷониб шиносоии фарҳангу маданияти бою қадимаи тоҷик ва муаррифии дастовардҳои миллати тамаддунофари тоҷик дар солҳои соҳиби истиқлолӣ бошад, аз дигар тараф омили муҳими таҳкими дӯстию бародарии мардумони Тоҷикистон ва Қазоқистон аст ки бо ирода ва дастгирии бевоситаи сарони ду давлат амалӣ мешавад. имрӯз мулоқоти президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Ҷомарт Токаев бо раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода доир шуд. таъкид гардид ки миёни маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Парлумони Ҷумҳурии Қазоқистон дар заминаи муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба дар доираи созмонҳои байналмилалии парлумонӣ, пеш аз ҳама дар фаъолияти Ассамблеяи парлумонии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Ассамблеяи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ муносибатҳои самимию дӯстона ба роҳ монда шудааст. ҷонибҳо вобаста ба ҳамкории мақомоти қонунгузории ду кишвар ибрози назар карда барои вусъат бахшидани робитаҳо дар ин самт мубодилаи афкор намуданд. дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим-Ҷомарт Токаев ба ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ҳамчунин мулоқоти роҳбари ин кишвари дӯст бо сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода баргузор шуд. ҷонибҳо аснои вохӯрӣ муҳимтарин масоили ҳамкории дуҷонибаву бисёрҷонибаро мавриди баррасӣ қарор дода, баҳри тақвияти ҳамгироӣ ҳавасмандӣ зоҳир намуданд. соли 2023 байни Тоҷикистон ва Қазоқистон 39 санади ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд ки дар тақвияти ҳамкории гуногун соҳаи ҳарду давлат нақши муассир мегузоранд. дар маҷмӯъ муносибатҳои ҳарду давлатро беш аз 150 санади ҳамкорӣ ба танзим медароранд. Қазоқистон барои Тоҷикистон яке аз давлатҳои шарики стратегӣ дар минтақа маҳсуб шуда, дар сохтори тиҷоратии хориҷии Тоҷикистон соли 2023 бо ҳиссаи 13.8% дар зинаи чорум қарор гирифт. соли 2023 мубодилаи мол байни Тоҷикистон ва Қазоқистон беш аз $1 миллиард ташкил намуд. ҳарду давлат тасмим гирифтанд ки ояндаи наздик ин нишондиҳандаро то ба $2 миллиард расонанд. ҳоло дар Тоҷикистон қариб 80 корхонаи муштарак фаъолият дошта, дар Қазоқистон ҳамчунин корхонаҳо бо иштироки сармоягузорони тоҷик мавҷуд мебошад. барои ноил гардидан ба нақшаҳои пешбинишуда байни ҳарду давлат имконияти фаровон мавҷуд аст ки аснои мулоқот ҷонибҳо истифодаи мақсадноки онро зарур шумориданд.
امروز سفر دولتی پرزیدنت جمهوری قزاقستان در تاجیکستان به انجام رسید. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با نشان احترام خاص پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم ژامارت توکایف را صمیمانه گسیل کردند. 23 август сафари давлатии президенти ҷумҳурии қазоқистон дар тоҷикистон ба анҷом расид. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо нишони эҳтироми хос президенти ҷумҳурии қазоқистон муҳтарам Қосимҷомарт Токаевро самимона гусел карданд. Президенти кишвари дӯст муҳтарам Қосимҷомарт Токаев бо изҳори сипос аз меҳмоннавозии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таассуроти нек аз ин сафари бобарор аз шаҳри Душанбе ба ватан баргаштанд. Ёдовар мешавем ки рӯзҳои 22-23 август президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимҷомарт Токаев бо сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштанд. дар доираи сафар меҳмони олиқадр бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дигар шахсони воломақоми Тоҷикистон мулоқоту вохӯриҳои судманд анҷом доданд. аз рӯи натиҷаи сафари давлатӣ 16 санади нави ҳамкорӣ аз ҷумла санади муҳиму таърихӣ аҳднома дар бораи муносибатҳои ҳампаймонӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қазоқистон ба имзо расид ки омили муҳиму таконбахши таҳкиму тавсияи муносибатҳои дӯстӣ ва шарикии стратегии ду кишвар гардид. баргузории рӯзҳои фарҳанги Қазоқистон дар Тоҷикистон ва анҷумани пурмаҳсули сармоягузорону соҳибкорони ду кишвар низ аз бахшҳои пурарзиши сафари давлатии муҳтарам Қосимҷомарт Токаев дар Тоҷикистон буд. даврони соҳибистиқлолии кишвар ҳамкориҳои судманди Тоҷикистон бо дигар давлатҳо ривоҷ ёфта дар самти рушду муаррифии соҳаи фарҳанг низ робитаҳои байни ҳамдигарии миллату халқиятҳои гуногун бо тоҷикон густариш ёфт. дар сатҳи баланд баргузор гардидани рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Қазоқистон дар Тоҷикистон ин гуфтаҳоро собит месозад. дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ჟомарт Токаев ба Тоҷикистон давоми 2 рӯз дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон низ аҳли фарҳангу ҳунари ин кишвар барномаҳои ҷолиби ҳунарӣ намоиш доданд. тафсилоти навбатӣ дар гузориши ҳамкорони мо. рӯзи дуюм аст ки маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар фазои идона дорад. дар рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Қазоқистон дар Тоҷикистон меҳмонони шаҳри Бохтар ки аз ҷумҳурии Қазоқистон мебошанд дар сатҳи лозима пазироӣ шуда зимни боздид аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ ва тамошои барномаҳои ҷолиби аҳли ҳунари шаҳр таассуроти нек бардоштанд. Вчера мы посетили концерт, это просто было вообще потрясающе. От этих ярких костюмов, от этой красоты танца. С самого начала я в Таджикистане никогда не была и не знаю, попала бы, но вот я счастлива, что нас вот пригласили. Я столько получила эмоций, неожиданно для себя, потому что я даже не представляла. Ну, учили мы, конечно, в школе эти республики, но именно культура, именно люди очень красивые дети, очень красивые девушки, очень красивые женщины. Вот, мне нравится, что национальных костюмов у нас одевают национальные костюмы, но обычно на какие-то праздники, на той, в основном пожилые люди, молодежь, ну, иногда на праздники, а здесь вот все ходят, и это очень красиво. Очень красиво, просто ты смотришь и туда, и одно красивее другого. пеш аз оғози барномаи фарҳангӣ муовини раиси вилояти Хатлон ҳайати меҳмононро хайрамақдам гуфта моҳияти баргузории чунин рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Қазоқистонро идомаи ҳамкориҳои ин ду давлати соҳибтаъриху соҳибтамаддун шуморида иброз дошт ки чорабинии мазкур дар мавриди густариши дӯстиву бародарии ин ду миллат таъсиргузор хоҳад буд. Мы очень благодарны, что нас так приняли. Мы сейчас на концерте будем исполнять, естественно, казахские народные кюи, произведения и, конечно же, песни наши казахские. У нас, конечно, чуть-чуть в стиле этно, конечно, будет, потому что у нас такое более лирическое, мелодическое, более такое историческое, наверное, будут песни такие. Мы вот буквально вчера были у вас на концерте. Очень было весело, конечно. Но наши
как бы песни и произведения, музыкальное сочетание чуть-чуть как бы отличается от ваших, конечно, но все равно как-то у нас есть и инструменты, которые похожи на таджикские инструменты, и мы будем исполнять, играть на этих инструментах. Надеюсь, понравится нашим зрителям. سپس در تالار کاخ فرهنگی گروه انسامبل فولکلوری اتنوگرافی فیلارمونیای شهر کاستانای با نام اخشلن با آمادگی و صمیمیت خاصه برنامه فرهنگی خویش را پیشکش نمودند که با پیشنهاد برنامه فرهنگیشان طبعی جمع آمدگان را شاد نموده از دوستی و برادری این دو ملت بشارت دادند. روزهای فرهنگ جمهوری قزاقستان که امروز در کشور زیبای ما برگزار می شود بسیار پرمحتوا و زیبا دایر شده ایستاده است. ما که امروز شاهد هنرنمایی انسامبل فولکلوری اتنوگرافی اخشلن شهر قوستانای جمهوری قزاقستان بودیم در تالار قصر فرهنگ شهر باختر. واقعا این انسامبل با خود قزاقستان را همراه آورده بود. یعنی ما در سیمای این انسامبل و در اون برنامه هنری که داشتن ویژگی های خلق قزاق را دیدیم، هنر خلق قزاق را دیدیم، صنعت خلق قزاق را دیدیم و بنابراین اهمیت معرفتی دارند به این روزها که ما بیشتر همدیگر را میشناسیم و رابطه و پیوندی همدیگریمون تقویت می‌یابد. اهل هنر جمهوری قزاقستان از روی صنعت خلقی با استفاده از اسباب‌های موسیقی ملیشان هنرنمایی کرده، همزمان ضمن سفرشان کوشش می‌نمودند معرفی‌گر لباس‌های ملی خویش باشند. مورد به ذکر خاص است که جهت ارزنده استقبال گرفتن مهمانان و در سطح خاطرمان و ارزنده برگزار شدن روزهای فرهنگ جمهوری قزاقستان در تاجیکستان رهبریت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر باختر و نمایندگان تشکیلات و مؤسسه‌های مرکز ولایت صمیمیت و احترام نشان داده از تماشای برنامه اهل هنر ملت برایمان برادر قزاقان غذای معنوی برداشت کردند. روز خیلی خرسند هستم که در قصر فرهنگ شهر باختر یعنی با اشتراک انسامبل فولکلوری قزاقستان را تماشا کردیم. بسیار خرسند هستیم. مردم قزاق و مردم تاجیک از قدیم الایام با هم یعنی هم فرهنگ هستند، یعنی با هم دیگر دوستند، همراهن، هم رفیقن. باوری دارم که این دوستی تا ابد باقی میماند. با چنین ترتیب روزهای فرهنگ جمهوری قزاقستان در تاجیکستان ادامه یافته. انتظار می رود که در آینده نیز دوستی و همکاری های این دو دولت در پرتو اجرایش نقشه برنامه های سودمند رهبران سطح عالی تاجیکستان و قزاقستان صیقل می یابد. گزارش شهلای احمدخان طالب جان سیفوف برای برنامه اطلاعاتی نوید از شهر باختر. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالی دولت جمهوری تاجیکستان در شهر نورک بنیاد 197 انشاءات به نقشه گرفته شده است. طبق اطلاع مسئولین شهر تا امروز 82 انشاءات جشنی مورد استفاده قرار گرفته. در انشاءات دیگر کارهای ساختمانی با مرام جریان دارد. یک قسم انشاءات مذکور به ساحه معارف تعلق دارند که با بنیاد آنها نارسایی جای نشست در مؤسسه‌های تعلیمی برطرف می‌گردد.
дар шаҳри норак баҳри истиқболи сазовор аз 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёди як қатор иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда зина ба зина мавриди истифода қарор мегиранд. Давоми 5 соли охир бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бунёди иншооти баландошиёна аз ҷониби ширкатҳои сохтмонии ватанӣ ҷараён дорад, ки аксари онҳо то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба истифода супорида мешаванд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри норак 197 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то ҳол 82 аз инҳо сохта ба истифода дода шудааст, ки 41.6%-ро ташкил медиҳад. дар боқимондаи иншоотҳо корҳои сохтмонӣ бо суръат идома дорад. барои таъмини ширкатҳои сохтмонӣ бо масъулияи хушсифат дар соли 2024 дар шаҳр корхонаи хиштбарорӣ ба истифода дода шуд. айни замон дар ин корхона беш аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шуданд ва ҳамарӯза беш аз 10 000 дона хишт истеҳсол менамоянд. соҳибкорон мақсад доранд вобаста ба талабот ба масъулияи сохтмонӣ истеҳсоли хиштро то 5 баробар афзоиш диҳанд. яке аз мушкилоти асосӣ дар шаҳри норак норасоии синфхонаҳо ва ҷои нишаст мебошад, ки кормандони соҳаи маориф онро ба афзоиши аҳолӣ ва ҳамасола зиёд гардидани хонандагон унвон карданд. фақат дар соли ҷорӣ шумораи хонандагони синфи якум аз хатмкунандагон 1.5 баробар зиёд шудааст. имсол муассисаҳои таълимии шаҳри норакро 899 нафар хатм карданд ва барои қайд гирифтан барои қабули синфи 1777 нафар хонандаро рӯйхат карданд, ки албатта мушкилот ба соҳаи маориф меояд. барои бартараф кардани он мушкилоте ки себаста нагардидани муассисаҳои таълимӣ, мо ба кӯшиш ба харҷ карда истодаем, ки дар назди муассисаҳои таълимӣ сохтани синфхонаҳои иловагиро давра ба давра амалӣ карда истодаем. дар назди муассисаи рақами 9 6 синфхонаи иловагӣ, дар назди муассисаи рақами 16 4 синфхонаи иловагӣ, дар назди муассисаи рақами 15 4 синфхонаи иловагӣ ва дар назди муассисаи 22 4 синфхонаи иловагӣ. инчунин дар деҳаҳои дурдасти муассисаи рақами 24 2 синфхонаи иловагӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то омодашавии соли нави таҳсил ва дар ҷашни истиқлолияти давлатӣ ба истифода хоҳем дод. дар назди 4 муассисаи таълимӣ сохта ба истифода додани синфхонаҳои нав ва таъмини онҳо бо мизу курсӣ то андозаи норасоии ҷои нишастро ҳал менамояд. дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9, ки калонтарин муассисаи шаҳр ба шумор меравад, синфхонаҳои иловагӣ бунёд намуданд. дар муассисаи мо зиёда аз 1774 хонанда таҳсил мекунанд ва шумораи онҳо сол то сол хеле зиёд шудааст. бинобар ҳамин дар муассиса 6 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шуд, ки мушкилоти ҷои нишаст ҳалли худро пайдо намуд. то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бошад, дар қатори дигар иншоот, сохтмони бинои муассисаҳои таълимӣ, синфхонаҳои иловагӣ ва муассисаҳои томактабӣ ба нақша гирифта шудаанд. ширинҷон сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри норак барои барномаи Навид. чандест ки дар шаҳраку маҳалҳои ноҳияи шоҳмансури пойтахт чораву тадбирҳои омӯзишӣ ба хотири соҳибкасб намудани ҷавондухтарон ташкил ва баргузор гардида истодааст. ин иқдом ба хотири сазовор истиқбол намудани ҷашни бузурги миллӣ солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ шуда дар сатҳи хуб ҷараён дорад. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. баъди маҳаллаҳои фалакону якуми май ва машъални навбат, иқдоми ҳунармандӣ ва кадбонугии ноҳияи шоҳмансур дар маҳаллаҳои дилшоди барно, гостелло ва бедили ноҳия баргузор шуд. тадбири мазкур бахшида ба истиқболи солгарди ҷашни бузурги миллӣ, истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ шуда, ҳадафи роҳбарияти ноҳияи шоҳмансур тарғибу ташвиқи ҳунару ҳунармандӣ, эҳёи анъанаҳои ниёгон дар сифати либосҳои миллӣ, равнақи маҳорати кадбонугии ҷавондухтарон ва амсол ба инҳо мебошад. дар чорабинии ҳунармандӣ муовини раиси ноҳияи шоҳмансур Зарина Зуҳурзода намояндагони
мақомати иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри душанбе ва ҳунармандони моҳири маҳаллаҳои дилшоди барно ва бедил иштирок намуданд. ҳозирин аз маҳорати соҳибистеъдодон дидан карда ба касбияти волои онҳо баҳои баланд доданд. гӯшаи алоҳидаи тадбири маърифати фарҳангиро намунаи таомҳои миллӣ ташкил медод ки ҳар як кадбону бо завқи баланд омода месохтанд. албатта иқдоми мазкур дар баробари муаррифии суннату анъанаҳои миллӣ барои соҳибҳунар гардидани ҷавондухтарон ва бедор намудани ҳисси зебоипарастии онҳо мусоидат менамояд. аз ҷониби дигар ба баланд бардоштани маърифати хонадорӣ, ҳунари дастархонорӣ ва омода намудани ҷавонон ба ҳаёти мустақилона заминаи мусоид мегузорад. маврид ба зикри хос аст ки ҳоло дар ноҳияи шомансур барои соҳибкасб намудани ҷавонону бо унвон марказу литсейҳои касбомӯзӣ дар заминаи меъёрҳои низоми муосири таҳсилот фаъолият дошта барои омода сохтани кадрҳои ҳирфавӣ нақши бориз доранд. бояд гуфт ки чунин иқдомоти ҳунармандӣ дар дигар шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳияи шомансури шаҳри душанбе низ гузаронида мешавад. то фаро расидани соли нави хониш рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст. дар арафаи соли нави таҳсил кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон машварати августӣ ташкил намуда аз бурдубохти худ ва хонандагонашон натиҷагирӣ карданд. ҳамкорнамон мавзӯъро идома медиҳанд. дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон 85 муассисаи таълимӣ бо фарогирии беш аз 67 000 хонанда фаъолият менамоянд. сол аз сол сатҳу сифати таълим дар мактабҳои ин ноҳия беҳтару хубтар гардида, муҳассилин ба дастовардҳои назаррас ноил мешаванд. намунаи дастовардҳои яксолаи хонандагон ва омӯзгорони ноҳия дар намоишгоҳ манзури роҳбарияти ноҳия ва кормандони соҳа гардонида шуд. иштирокчиёни машварат махсусан ба корҳои эҷодии хонандагони ихтироъкор таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. зимни машварати августӣ кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Ёвон гуфта шуд ки беҳтар шудани шароити таҳсил дар мактабҳои ноҳия боиси он гардид ки иштироки хонандагон дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ афзояд. аз ҷумла дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳамасола муҳассилини мактабҳои ноҳияи Ёвон фаъолона иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. дар ҷараёни ҳамоиш роҳбарияти шуъбаи маорифи ноҳия ва омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёна иштирок намуда ҳамчунин мушкилоти ҷойдоштаи соҳа ва сабабҳои онро мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор доданд. воқеан ҳам соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятнок ба шумор рафта сол аз сол мушкилоту камбудиҳо дар ин соҳа ҳалли худро пайдо мекунанд. имсол омодагии мактабҳои ноҳияи Ёвон ба соли нави таҳсил хуб ба роҳ монда шуда мактабҳо барои қабули хонандагон пурра омодаанд. дар интиҳои ҳамоиши августӣ кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Ёвон масъулин омӯзгоронеро ки дар таълиму тарбияи хонандагон нақши бориз гузоштаанд бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ намуданд. муассисаҳои таълимии ноҳияи восеъ ба соли нави таҳсил омода мешаванд. калонтарин муассисаи таълимӣ дар ин ноҳия муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ба шумор меравад. маъмурияти мактаб бо ташкили чорабинии дарҳои кушод ки бо иштироки хонандагон ва волидайни онҳо баргузор гардид аз омодагии пурраи дабистон ба соли нави таҳсил хабар доданд. то фарорасии соли нави хониш рӯзҳо ба шумор монданд. 10 рӯз пеш аз 1 сентябр оғози мактаб роҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 дар ноҳияи восеъ ба муносибати омодагии муассисаи таълимӣ ба соли нави хониш рӯзи дарҳои кушод эълон кард. дар ин чорабинӣ раиси ноҳияи восеъ ва дигар бахшҳои дастгоҳи раиси ноҳия ба волидон иштирок намуда бо сифати таъмиру омодагии синфхонаҳо ба соли нави хониш аз наздик шинос гардиданд. ёдовар бояд гардид ки таъмиру азнавсозии синфхонаҳои муассиса бо маблағгузории буҷаи маҳаллӣ ва дастгирии шахсони саховатманд ассотсиатсияи волидону омӯзгорони мактаб анҷом дода шуданд. дар корҳои таъмиру сохтмонӣ саҳми кормандони қисми хуҷагидории муассиса калон мебошад. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 аз ду бинои дуошёнаи таълимӣ иборат аст. дорои 40 синфхона мебошад. дар муассиса 167 нафар омӯзгорон ба кор ҷалб гардиданд. шумораи хонандагони мактаб 2800 нафарро ташкил додааст. таҳсил дар ду баст ба роҳ монда шудааст. дар доираи омодагии соли нави таҳсил бо коллективи омӯзгорон бо падару модарон мувофиқи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам раиси ноҳия мудири маориф муассисаи таълимиро ба пуррагӣ аз таъмир баровардем. аллакай мо коллективи омӯзгорони муассисаи таълимии рақами 1 ноҳияи восеъ омода ҳастем ки шогирдонро ба як рӯҳияи болида бо чеҳраи хандон ба соли нави таҳсили 2024-25 қабул намоем. мақсади падару модарро даъват кардан ба муассисаи таълимӣ пеш аз соли нави таҳсил дар он буд ки
падару модаро аз ана ҳамин омодагии соли таҳсил бохабар шаванд ва мо ба онҳо мақсади дуюм ки вохӯрӣ кунем падару модаро қадр ки бо якҷоягӣ ҳамкорӣ кунанд аз рафтори фарзандонашонро ҳамеша бохабар бошанду сату сифати донишро бо ҳамроҳи падару модар баланд бардоштан ин барои мо осонтар аст. баъди сайргӯшт дар симхонаҳо ва ошноӣ бо шароитҳои таҳсил дар мактаб дар ҷамъомад бо иштироки волидони хонандагон раиси ноҳияи восеъ дар баромадашон аз падару модар даъват ба амал оварданд ки шукронаи ватани тинҷу ободамонро ба ҷо оварда фарзандонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ эҳтироми ҳамдигар ва дигар арзишҳои инсонӣ аз насл ба насл то замони мо расида ба камол расонанд. дар робита бо мактаб ҳамкориашонро зишт намуда ба он муваффақ гарданд ки кӯдакон мактабро азиз дониста дӯст доранд, бо баҳои хуб ва аъло таҳсил намоянд ва дар оянда шахсияти оқил мутахассисони арзанда ба воя расида ба давлату миллат ва падару модар хизмат намоянд ва аз ҳастии онҳо ҳам падару модар баракат ёбанду ва ҳам давлату миллат. این آمادگی ها امکان می‌دهد که ما خوانندگان خود را هرچه بیشتر در روی معرفت بلند وطنداری، خودآگاهی ملی و خویشتن شناسی و احترام کلانسالان تربیت نماییم. زیرا ما به معارفی رشد نموده با جای رسیدن نمی‌توانیم. گفته بود در یک برآمدش پیشوای معظم ملت امام علی رحمان. در این واقعه والدان نسبت غمخوری‌های راهبر دولت به ساحه معارف منتداری خود را بیان نموده قید نمودند که برای اجرای برنامه تعلیمی و دستور سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در سمت تربیت نسل نو در روحیه وطن‌دوستی و گرامی‌داشت ارزش‌های دوران صاحب استقلالی تاجیکستان آنها آماده هستند که رابطه خود را با مکتب منبع نیز مستحکم نمایند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است در مملکت ادامه دارد. برای داوطلبان گروه شهر و ناحیه‌های وادی حصار این آزمون از 21 اوگوست آغاز گردید. اکنون در دوام چند روز آینده 549 نفر داوطلب از شهرهای حصار، ترسونزاده، وحدت، راغون و ناحیه‌های رودکی، ورزاب، شهرنو و فیض‌آباد میانی هم سبقت خواهند کرد. از رفت برگزاری دور منطقوی آزمون همکارمان بختیار قادرزاده گزارش می‌دهد. در کتابخانه مرکزی شهر حصار دوره منطقوی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است آغاز یافت که در آن 549 نفر داوطلبان شرکت می‌ورزند. ضمن آغاز چاره‌بینی نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار اشتراکچیان آزمون را به مراسم افتتاح دوره منطقوی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است خیر مقدم گفته به آنها برای کامیابی تمنا نمودند. طول 4 سال است که در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است از روی نامیناسیون ادبیات بچگانه اشتراک کرده ایستادم. من می‌خواهم منتداری صمیمانه خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان رسانم که برای ما نسل نورس چنین آزمون‌ها را پیشکش کرده اند. از جمله آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. این فروغ معرفت تاجیکستان وطن عزیز من. در روز اول سخنرانان و شعرخوانان از شهر و ناحیه‌های حصار، وحدت، ترسونزاده، رودکی، شهرنو، ورزاب، فیض‌آباد و راغون اشتراک داشتند. داوطلبان از روی خواندن آثار ادبیات کلاسیکی، معاصر، بچگانه، شفاهی و خارجی، نمونه‌های ایجادیات خلق، افسانه، قصه، ربایی، داستان، چیستان، تزگویک، لطیفه و غیره یک یک در نزد اعضای حکمان برآمد کردند. تاجیکستان میکنم شکر کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزاری تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر
زندگی کردن بس است. این تشبوس پیشوای معظم ملت قابلیت ذهنی و ایجادی کودکان و نورسان و جوانان را صیقل می‌دهد. آزمون برای بلند برداشتن حس خودشناسی و خودآگاهی مردم، ارزش‌گذاری به ارزش‌های ملی و فرهنگی، پیشرفت قابلیت سخندانی، لغت‌دانی، ذوق و شوق کتاب دوستی، تلقین غایه‌های انسان دوستی و وطن پروری سازگار است. من شعرهای زیاد، افسانه‌های زیاد، چیستان‌ها و تسبیح‌ها از بر کردم و می‌خواهم یک شعر گویم. Отрывок из поэмы Руслана и Людмилы «У лукоморья дуб зеленый». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над битом. И днем и ночью кот ученый все хочет подцепи кругом. Идет направо, песен заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на невидимых дорожках следы невидимых зверей. Там избушка на курьих ножках стоит без окон и без дверей. ҳамин тавр ҳар як довталаб кӯшиш мекард ки бо маҳорати баланд шеъру суханҳои худро назди аъзои ҳакамон қироат намояд. воқеан ба ҳамагон маълум аст ки бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат аллакай соли шашум аст ки озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар тамоми шаҳру ноҳия ва вилоятҳои ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад. воқеан озмун аз 6 номинатсия иборат буда, аз хонандагони мактаби миёна сар шуда то калонсолон баргузор мегардад. воқеан озмун як озмуне ҳаст ки дар байни ин ҷомеа, ин қишри ҷомеа роҳандозӣ шудааст ва баъд аз ҷамъбасти озмун аллакай муайян мешавад ки дар наминаҳои гуногун чӣ қадар ғолибони ин озмун рӯи кор меоянд барои пеш бурдани забони давлатӣ, барои пеш бурдани адабиёти кишварамон ва барои дар оянда дар наминаҳои нависандагӣ ва шоирӣ дар майдони илм онҳо ворид мешаванд. ман боварӣ дорам ки озмуни имсола аллакай даври сеюмаш рафта истодааст, дар як бо тантана баргузор мегардад ва шаффофият низ дар ин озмун дида мешавад. даври минтақавии озмуни мазкур дар шаҳри ҳисор то 25 август идома меёбад. бо ташаббуси муассисаи давлатии осорхонаи миллии тоҷикистон таҳти унвони инъикоси обу пиряхт дар асарҳои рассомони тоҷикистон намоиши сайёри осорхонавӣ ифтитоҳ гардид ки дар он беҳтарин намунаҳои осори санъати тасвирии инъикосгари обҳои мусаффо, кӯҳҳои осмонбӯс, дарёву чашмасорон, пиряхҳо ва дигар зебоиҳои диёр ба маърази тамошо гузошта мешаванд. ин чорабинӣ дар муассисаи давлатии осорхона маъмунгоҳи ҷумҳуриявии Данғара низ ташкил карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов. дар муассисаи давлатии осорхона мамнугоҳи ҷумҳуриявии Данғара бо ташаббуси муассисаи давлатии осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон намоиши сайёри осорхонавӣ таҳти унвони инъикоси обу пиряхҳо дар асарҳои рассомони Тоҷикистон баргузор гардид. дар ифтитоҳи намоиш масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, роҳбарият ва кормандони осорхонаи миллӣ, намояндагони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони ноҳия иштирок намуданд. гуфта шуд ки ҳадафи асосии ин намоиши осорхонавӣ муаррифии шоистаи ташаббусҳои ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи обу иқлим, аз ҷумла даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва соли 2025 эълон гардидани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мебошад. дар намоиш аз фонди тиллоии осорхонаи миллӣ беҳтарин намунаҳои осори санъати тасвирӣ ки аз ҷониби рассомони машҳури Тоҷикистон офарида шуда, инъикосгари обҳои мусаффо, кӯҳҳои осмонбӯс, дарёву чашмасорон, пиряхҳо ва дигар зебоиҳои диёр буд ба маърази тамошо гузошта шуданд. дар намоиши имрӯза зиёда аз 20 адад мусаввараҳое ки аз ҷониби рассомони машҳури тоҷик дар солҳои гуногун офарида шуданд ба намоиш гузошта шуданд. дар мусаввараҳое ки дар намоиши имрӯза пешниҳоди тамошобинон гардонда шудааст, тамоми табиати нотакрори кишвар аз ҷумла кӯлу дарёҳо, кӯҳҳои осмонбӯс ва махсусан пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки манбаи асосӣ ва сарчашмаи асосии обҳои Тоҷикистон маҳсуб меёбанд, дар ин
мусаввараҳо инъикос ёфтанд. мақсад ва ҳадафи асосии баргузорнамоии намоиш пеш аз ҳама дар амал татбиқ намудани сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамзамон муаррифӣ намудани ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соҳаи об ва ҳифзи пиряхҳо мебошад. ин намоиш имкон медиҳад ки дар замири тамошобинон ҳисси баланди миллӣ, ифтихори миллӣ ва ҳамзамон эҳтирому арҷгузорӣ ба табиати нотакрори кишвар махсусан ба ҳифзи обу пиряхҳо бедор намояд. тавре иттилоъ доданд, намоиши инъикоси обу пиряхҳо дар асарҳои рассомони тоҷикистон то санаи 27 августи соли ҷорӣ дар муассисаи давлатии осурхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявии Данғара идома хоҳад ёфт. Салоҳиддин Неъматов барои барномаи иттилоъотии Навид аз ноҳияи Данғара. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии Навид. манзури шумо. барномаҳои дигар телевизиони Сафина идома дорад.